ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар моҳи нав қарор дорем, ноҳияи Сино. Аз ин тараф калсивои цирк ва роҳбасӯи текстил ва аз ин тараф бошад калсивои 33 микрорайон. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар 8 ошёнаи мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Дар ин ҷо дӯстони азиз чӣ хеле бибинед 1, 2 ва 3. Дар бино 3 та лифт мешавад ва худи хонаи фурӯшӣ. Айни замон сохтмони бино идома дорад дӯстони азиз. Дарҳои асосия қади трезаҳош ширкати сохтмонӣ мечаспонад. Чӣ хеле ки мебинед даромади хона як холи калон аст. масоати умумии хона 109.2 метри квадратӣ мебошад. Аз рӯи ҳуҷҷат 2 хонага мебошад, лекин ба ҳазур 4 хонагаам карда метавонед дӯстони азиз, чунки масоати хона калон мебошад ва шумораи трезаҳошам бениҳоят зиёд. 7 та треза дорад дӯстони азиз аз рӯи ҳисоб. Барои ҳамин ҳатто 5 хонагаам карда метавонед. дӯстони азиз, дар ин ҷо метавонед девор бардоред, дар ин ҷо метавонед боз балконам ҳаст дӯстони азиз. хона свободная планировка мебошад, яъне чӣ планировкае ки ба шумо маъқул аст, ҳамин планировка карда метавонед дӯстони азиз. Бино аз 18 ошёна иборат аст. 3 та лифт мешавад, 2 ошёнаи аввал махозаҳо мешаванд ва дар дуюм ошёна террасаи обшӣ мешавад. Назди роҳи калонда ҷойгир аст бино. Дар назди хонабохчаи кӯдакона, таваққуфгоҳ, мактабҳо, садикҳо ва дигар чизҳои даркорӣ қарор доранд. аз рӯи нақшаи ширкати сохтмонӣ иҷозати ремонта бояд моҳи июл датиҳанд дӯстони азиз. айни замон сохтмони бино идома дорад ва аз рӯи нақшаи ширкат худо хоҳад биноя бояд моҳҳои октябрда аллакай супоранд. нархи хона бошад 719,400 сомонӣ, 65400 доллар. боз савдо мешавад. сари 1 метри квадратӣ 600 долларӣ мехалтад дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои расия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст, масоаташ зиёд аст ва 7 та треза дорад. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.